салом дӯстони азиз, Шабнаму Ҷонибек ба шаҳри Санкт-Петербург меоянд. Сабзабаназ меояд, маҳрами роз меояд, сабзабаназ меояд, маҳрами роз меояд, аз дил пурдардам бишну, дил ба ниёз меояд. рӯзи 23 май соати 19:00 дар яке аз бузургтарин биноҳои шаҳри Санкт-Петербург консерти Шабнаму Ҷонибек баргузор мегарданд. мухлисони зиёди онҳо хоҳиши дастрас кардани чиптаро доранд. мо тасмим гирифтем ки тарзи дастрас кардани чиптаро барои онҳо инъикос кунем. инак вориди ин бино мешавем. شاید تو را با من خدا رساند، عاشقم من کی خدا میداند، شاید تو را با من خدا رساند. ای برادر عاشق مشو کی درد سخت است تو تنهایی است. ای برادر ҳамаи мухлисони Шабнаму Ҷонибек медонанд ки ҳар як консерти онҳо шӯрушавқи беинтиҳо хоҳад шуд. аз ин лиҳоз ман чипта дастрас кардам. шумо ҳам фурсатро ғанимат дониста лаҳзаи нотакрорро дариқ бинед. در بروی محبت ببند.